Почему не делают? Успокойся. Не, незаконный. Ты слышал? Нет, успокойся. Микро перевожать вообще Ты нет. слышал? Я тебе говорю, успокойся. Девушка, на телефоне есть паспорт, фото, можно проверить, отпускайте. Всё, Все наши документы. Потому что он А когда ругается. Не проверить? Ругайся и спокойным будь. Хубем печи. Дин як бародари дигар пеши мо омада будан. И бачае ки дар квартира зиндагӣ мекунем, мо ҳамсинаш буд. Гуфт ки динам, гуфт, додари манам, гуфт, бурдагиам, гуфт, местоположение ҷои пафта, гуфт, 630 километр тарафи, короче, ҳаму гуфт ки Брянска, куҷо ҳаму сунда, Брянск не, Смоленск, гуфт, куҷо, гуфт, короче, лаби остров ва ҳамуро гуфт, неки насанда. Лаби я озеро гуфт. Ва гуфт ки она мезанан, короче, бурдиян мона. Одам чӣ хеле додаш гуфтани омада. Қатиёган ма гуфтам, ма бин дачи намерам, ӯ рафта се усу. Ман гуфтам, биги, бам девона чи шумо. Короче, ам хеле да ташвиш дай муд хак таваккал ба зоти Аллоҳ. Ва мега документ пакумент ҳамон чи дошта. Ҳамон бозор кор мекарда, короче, ҳамон ҷо мебардоранш, короче, мебарам мера. Мегум, чӣ гап боше? Субҳаналлоҳ, и хеле хабаро. Мегум, бояд ҳамаша буру ҷанг пеш кеси бошам. Ин маро бача гуфт, ман фикр кардам, ки шӯхӣ кардааст, ягон просто ҳам хеле гудаш ягон дави документа гирифта бурди аз чиз. Ман гуфтам, туалет наздиктара кард, дур не. Салом алейкум, бародаро. Дина ма бега ҳамин чиро гуфтум, мегуму, на самом деле да ҳамаи шаҳрҳои Россия ҳамхелӣ рафтестай. Прописка надошта боше, ягон чи надошта боше, эҳтиёт кунӣ, ки ба баҳонаи прописка ё ки исусу мебаранд, тунам мере. Як ҳафта пеш як братишкара қабидагӣ буданд, маро гуфтанд, ки дар Красный Село маҳкама барои прописка. Задем, задем, то Красный Селоро буромадем, фамилияш нест, иси нест, усу нест. Инами саҳар бародар ай шаҳри Пером, ай шаҳри Перм номрош ҳаст, я номро як калазарди дига буда вай хизмат мекарда. На самом деле занг мезадан, гуфтанд, зинда ҳай, қатъи мо ҳай, мар чӣ гузаштесем, машқ кардестем. Барои ҳамун эҳтиёт кунед, ки вай на паспорт дошт, на гражданин буд, на ягон чи, ай райони Панҷай. Худтона эҳтиёт кунед. Ҳамин надорӣ прописка, документ пакумент надорӣ, аз он ҷумла худам, набурӯе, вообще берун набурӯе. Ки як ҳафта, 2 ҳафта тоқат кунед, ки бахто гарини баъд рафтеса, имина ҳамин мардуми химона бурдаистиянд. Салом алейкум, аҳли гурӯҳ, бачаҳо ҷун, бо як хабари дига. Ин бачаҳо бедарак ҳама бурда шодияшу, ҳамтари гапҳоам ба ҳама шайдо партове, партове ба ҷо шаванд, чӣ кор менам, дар даст моғалтан, ки мегиранд, мебаранд шу. Ина ин бачаҳо дилёв намешаванд, ҳамин гапа открыто бигам. Барои вай бачаҳо партове, сайдои ҳамшаҳриёту хештавор, ҳама ҳамин сайдода партове, ки наброям, ки ин ҳамин гапи, ҳамин суханои ҳамин бачаҳоам. Эҳтиёт кунед, бачаҳои ҷун, ба ҳар ҷое боше, Худо нигаҳбонтон бошад. Ба ҳама сайдо партове. Дониёри братишкам занг зад, катим хоб мерафт ку хонада, як хонада будем дар комнатаи мо. Ҳамун занг зад, ки ака, қапидаги ҳамуна лавира ҳамонсо қапидан, мега, куҷо рафтан намедонам, торикида намебинем, мега, инам хеле дури мошина, мега, фуровардан як 50 касе, мега, як лави оғда овардагиам ҳамона, мега, лави оғда хобем, ҳамаро хоб кардагиам, мегам, хеле ду кас додувой кард, хестага ҷошншон ҳар дивора парондан, дар замин хобам, мега, намедонам чӣ кор мекунам, мона, мега, мекушам мона, мепарам мона ягон ҷо, намедонам, мега, гуфтесиян, ки лодка меян, лодка мебаратон аги ҷое, кати ҳеҷ ка гап намезананд, мега, ягонташ кати гап намезананд, мега, чӣ кор кунем, мега, намедонем, электрошокка задан, мега, пои маро як корча задан, мега, помамха, мега, дар кадестай, замин дар ка хом гиря кадестай, дар чибо гиря кадестай, мега, лави инами овда хобон кардагиам, ба худо намедонам чӣ кор кунам, мега, ака, очаю белла чарагон, мега, чанд қай метавонед дур бигирезен аёҷа, мега, чанд қа метавонед, мега, аёҷа буроен, ягон дури буроен, Тоҷикистон, мега, бирен, мега, розиям, ки аёҷа ҳозир роҳи депортум кунам пожизненный, мерам, 2 сол не, 5 сол хизмати ватан мекунам, мега, ин хеле азоб, мега, ман ҳаётум дидагӣ нестам.